Аспи ки Исмоил Паҳлавон ора, аспи ки чемпиони водии Зарафшон, аспи амики Ҳасан аз деҳаи Калхочон. Исмати Паҳлавона ҳама мешиносанд. Исмоил Паҳлавон мана, худо хоҳад, аз ситуация буромадед уже имрӯза. Не, тамом уже. Эй, бародарон, боин бозиро хушнугиша бинед. 2289 сомона ҳамсинфои Холиёра Исмоил Паҳлавон гирифтанд. Ана ку давом дорад. Аз номи Холиёра ҳамсинфош бо ҳами сояк соли дига мешавад. Бародарон, солим рафта рафта замин ба мехатад. Аз номи солим ҳаракатай шер шерафкан. Эй! Эй! Аз номи писари Иҷод, аз номи писари Иҷод якта асп мешавад. Иҷода ҳама мешиносад, як устои пешқадами деҳаи Ёре. Ман саҳар гуфтам, ки шумо таги дарахт сепа сем мерафтам. Я аз номи Ҳикматёр, писари Иҷод, якта асп. Солим рафта замин ба меғалтад. Бародарон, аз номи ҳамсинфой, аз номи писари Эҷод Ҳикматёр якта асп, 200 сомоне. Тарафи рости майдон қуввои сито, илтимос. Эй, шеркан, бо ин бурдам майдон ба парто. Ҳагитоне, палвон. Шер, замин бағал. Ҳаг Исмоил Паҳлавон кушоиши кун, Аллоҳ. Ҳагитоне, бародарон. Ҳагитон. Поин ба рафта меғалтад якта асп аз номи Ҳикматёр, писари Иҷод. 200 сомони болош ба портопули саракабули пул дорад. Як асп, 200 сомоне аз номи писари Иҷод. Ҳаги бурда замин ба парто такя. Паки дуюмашам парто. Паки дуюмаш аз номи домоди Ҳоҷи Нуриддин Меҳрон, 300 сомоне. Аз номи соҳибҷаш Холиёр як ду забарта шуд. Як ду 300 сомоне. Як ду 300 сомоне майдонба. Дуюм така. Якумаш як асп. 200 сомоне аз номи Эҷод та писараш. Ҳоли баъд як соли мекунам аз номи Холиёр ҳамсинфош хел гозди 2189 буромад, бо ҳоли якта дига ҳам соли мешавад. Баъд бо ҳамсинфои Иҷод ҳаст. Ҳамсинфои акаи Эраҷ ҳаст. Ини Дониёр ҳаст. Инҷа бисёр ҳамсинфон ҳаст. Майдон ба Исмоил Паҳлавон ҳунарнамоӣ мекунад. Як асп, 200 сомон, таки дуюмаш 200, 300 сомон пул, як ду таки дуюм. Чӣ безеб шом куру? Як асп, 200 сомони, таки тарафи чапи майдон, дуюмаша партод, як ду 300 сомони, дуюмашам парто. Солими аспи Исмоил Паҳлавон майдон ба ҳунарнамоӣ мекунанд. Сомоне. Ага. Ака. Ҳозир, ҳозир, ҳозир. Ҳозир, ҳозир, ҳозир. Як минут, як минут секунд. Ҳозир, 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 секунд. Ҳозир. Шумо бизанам, шумо. Ҳозир, ҳозир. Ҷаҳра ки барошида? Ки? Барошида бошад, шояд ҳасми бо ҳасми. Ҳа? Ки бо ки ди? Эй, ҷавоб созӣ. Эй, шумо ҷавоб созӣ. Исо, исо, исо. Намаз. Ҳозир, ҳозир, ҳозир. Исо, исо. Исо, ҳа, кунам бошад. Hadi hadi hadi. Ne hadi? Hadi bakalım. Эй! Худо гарде, ҳоз боза басикна. Бошине. Мала бошин. Ҳама худа эса. Бошин камол. Шалу машину. Асити. Ой, паску бомбаре. Ойса. Политика. Ой, бошу, писал шонда. Хо, хо, ҷангар хон. Не, не, гӯш кун. Эй, Ҷавҳар, эй, Ҷавҳар, инҷа мардум такрор накунӣ хидмата. Нагӯ. Инҷа би. Абросо. На бардошт, не бардошт. Соли мана омада мешавад. Соли мана бигӯ. Ҷоб тасдиқ кард. Мардак рӯ намегуфт. Хандаше хӯрад. Соли мазам, қафора ҳами, қафора. Соли мазам. Эй, ман дабри то худо дабай андохтам. Ис палвона дидин ми? Ҳафте ки набарошта бошад. Эй, соли мазам, ҳайдо. Бошина ҳайдо. Зӯраш гирифта биёд. Дасти ман ба натяд, ҳоҷӣ, натяд. Худои мардак қасам хӯрд. Ман худам нагуфтам, ман дар инҷа истодагам. Қасам хӯрд, аз замин барош. Ҷавҳар зур, ҷавҳар мегирад. Ҷавҳар иншоалло бо мегирад. Худо кунад, ки ҳами бо ҷавҳар гирад. Салом такия. Шумо кие? Шумо маъруфи кунед. Ама, эй ака. Ака. Эй начальник. Эй. Эй ака. Начальник. Шанишо дуюм савоме ки овард сари акаи Шароф аст, васфи акаи Шароф бо номи Тайсон. Ҳалолаш ҳалол. Ҳозира саволи мурафтагӣ як аст мешавад. Кароматилло! Эй, Кароматилло! Чун бурда мепартоед як асп 200 сомона аз номи иҷод. Солим азамҳои чиз боз бекор кунед иншоалло. Начальник. Э, дига мошина ён кун писаре. Бардошта додед Ҷаъфар. Бародарон, эй, гӯш кунед, ду бор ҳам мардак худашо ҳурмат накард, якта аз 3000 сомонӣ меш. Хас, хас, ҷавон. Эма. А, нарасе. Нарас, нарас, эй! Эма, эй, фатиҳа кун шараф. Эма. Эй, шумо мардум, ҳай гиро. Ҳай го, абиҷон. Ҳай абиҷон, ҳай ги кун. Ҳай ги, ҳай ги, ҳай ги. Ҳай ги, ҳай ги. Эй, эй, шумо, эй, эма, эма, эма. Гӯш кунед, пиёда. Улоқ бастан. Гӯш кунед, улоқ банд. Мана сардор шӯъбаи корҳои дохили ҳаминҷо банд. Улоқ банд. Мо съёмка кун. Республика аз мардум зад хорафт. Улоқ ҷон, метавонӣ хон зона кун. Пиёда, чӣ бахил мегӯӣ, ман бахил мекунӣ? Намоз шариф намоз. Солим шоди бечора. Як дам намоз инҷо. Шаш та тамом. Шоди панҷ як намоз. Чӣ мешавӣ? Не, улоқ шоди, улоқ бастан. Метавонӣ хон зона. Не. Не. خوش بکنی که دیگه همه جمعی سا؟ و یا وقتی دیگه؟ یافته بیاد بدون چکن دیگه. حاضر که سالمی که جوهر پهلوان آورد، همه اینجا گپ شد، همه کار شد، همه خداوندی شد. اگر جوهر خطا کرده باشد، خدا به خودش جواب می‌دهد. آدمایی که کران خداشان به جواب می‌دهند. اسب گناه ندارد، اسب اسب عابد بانکر یکی از برادران من، پدر جوهر حاجی، این کسان برادر من. برای که این جوهر ما خود ما مخلص هستیم. جوهر اگر کرده باشد، مردکا خدا قسم خورد. دیدگی ها جوهر خدا به جواب می‌دهند. سالم است اسب عابد جان بانکر از سوجنه آن شود. نگو نگو اسب خدا می بود باید بردگه هم نمیموندم. هایگو هایگو سخال کن ماریا حکم مهرون شد. اینجا بده تو میگیری من بگیر. جعفر برون عاطفی اسفندیار شریپو. یکم سالمی که جوهر پهلوان بود، از پس شادی پهلوان بود و هم از گناه ندارد. قیامش اینه عابد بانکر همین سالمی که از بود، همین جوهر سوارش یک آدم. هرگیتان سالم آدم مرد از رای پکر یک تا پکر سالم نرد کی ای ای برادر. بوزکشی در شهر پنجگه دهه یوری. ربیدین 500 سومانی میشن میدان برم سالم. هرگی نامی سردار افسر سردار نبیری رابطی بوده 500 سومانی. ایگو هرگی هرگی وای محکم کنیم ماشینم. برادران حالی پای بسیار گفت هنر مردمی حلال ساخته حلال میآورگی با پای بسیار گوه هست گوسفند هست. 500 سومانی از نام نبیری که رابطین سر سردار. Ema, vai. Ягон тамоша шавад, алиш кунтон нашавад. 500 сомони майдон ба Шарафхан. Замин ба партоф. Нигоҳ кунед, су медароштагиша дастша зада шикане. Сардор як асёви мункафрус. Э, бародаро, қафора битоне. Yoda. Таки майдон ба будаги аз номи набера ки Рабидин 500 сомоне. 500 сомоне. 500 дута намешавад, худотон эҳтиром кунитон. Нашуд шумо ба айкра. Берун барад, бародаро. Майдон ба аз номи писари набера ки Рабидин 500 сомоне. Рабидин ҳамин ки зайни. 500 сомоне майдон ба. Каси аз ман нагаро, ҳайго. Ҳайго. 500 сомоне, ай Исмат паҳлавон. Аз фасли Ҳоҷи Қурбонро. Аз деҳаи Калхочон. Пиам пайрави Исмат паҳлавон шалорҷон. من اینا منم. Баке ҳозира назди мардуми будаги Лоиқҷон будааст. Паҳлавони нав. Ман ҳозаку дидам. 500 сомоне. Ҳа, боё Фархор. Аз деҳаи Урмитан ҳунарнамои кунам майдонба. Аз номи набераҳои акаи Раббидин, писарои Сардор 500 сомони майдонба. Акаи Раббидин кане, рӯҳӣ кане, додаро кане, ҷанно кане. 500 сомони майдонба. Майдонба 500 сомоне. Ҳозир. Мураим палвон. Там ҳамсифи иҷод, а? Ай. Аки якта якта ҳамсифи иҷод назди мардума наздик шудасин. 500 сомони майдонба. Майдонба 500 сомоне. А, ҳозир, ҳозир. А. Якка кара даст аз майдонба Фарҳод паҳлавон. Ки, а, икки будааст паҳлавон. А. Кафта, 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 кафта. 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 Не, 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 не. Не, бача худо. Эй, бродер, эй. Эй, эй. Ман дида истодагам. Ман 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 дидам, ба худо ман дидам. Эй, бародаро, эй. Гӯш кун, гӯш кун, гӯш кун. Мана эй, дамир дуни мардума даровард. Ҳусейн ханда парофтааст. Инам бо тарафи палвона мерим. Бо як бор дига тарафи шумо. 250 сомони диёкшон. Буи палвон. Ин мардакам ҳамин солҳои сол буз медост дар деҳаи Калхоч. Ҳамон тараф. از 25. Эркасаманда ҳама медонад. Ҳоҷи Умарқула Умаралиам касе касе буданд ки Ҳай гелед. Ҳозир солими мерафтид, чӣ буд? Аз аспи кӯчи қассоб Амазор будааст, аспи Дамирбек рафтагӣ. Муборак шавад. Ҳозира солим майдон ба 1100 сомоне. Майдон ба 1000. Номи писари Рӯҳӣ, писари номи бобои Зайнӣ, 1000 сомонӣ бурда ҳат пока кон ба. Бародарон, меҳмонҳо гиромӣ, як телефон гум шуда, касе ки ёфта биёд, солимаш амиқ мана пеши мошин овард як телефона. Э, таки кабута партоятон. Э, инҷа ҳат 1000 сомонӣ майдон ба. Эма мана, бародаро, раис федератсия гуфтосем, ки агар ҳамин эҳтиёҷ ҳамин мардуми ду тараф надорад, соати 2 ба бозор банд гуфтосем. Ман соати 2 медонам, бародар, агар хоҳад, ки бозӣ дароз равад, бозӣ ҳоли пой ҳаст, ҳоли гов ҳаст, ҳоли пулай калон ҳаст. Барои ҳамин кунед, бозиро тамошо кунед. Илтимос, ягон гап қӯшин нашавад, бародаро. Қӯшин нашавед, мо бовар мондагӣ меҳал мекунем. Тамом. Инҷа ба раиси федератсия ва ё аъзоҳош ҳаст. Мани бача, мана пеши поштам яр ғазари миғад мана. Оне, 1200 сомонӣ аз номи Усмон Наби Ҳаснади бародарошон ба Роҳию аслан рафтор ба добавка шуд, ҷамъ 1200 сомонӣ. Палвоно. Изадулла. Ҳозир, бародаро, аз ҳамин минут, аз ҳамин соат, агар ду кас даст бардорад, солим аз давр занам. Барои ки ҳаво хинг, ҳаво хинг. Майдон 200 сомонӣ аз номи ако Рафтори, писаршон Роҳия, писаршон Боизайнӣ, номи падарошон аз номи ки Ҳасбиддин 200 сомон, 1200 сомонӣ майдон ба. Ду кас даст бардорад, наметиҳам. Яке кара ҷудо кара мепартои палвон Ҷавҳар палвон. Ду кас даст бардорад, наметиҳам. Хуш рӯз кара парофта худат нишон тиҳ. 1200 сомонӣ майдон ба. Така дурба напарто, дурни ка надорам наколе. Яке кара дурни ка ба партофта нишон медиҳем. Напарто берун ба. Шуд, шуд, натоз, натоз, натоз. Эй, ягон кас, ду кас даст бардорад, мо тарафдор солим. Бародаро, як кас даст рошми Ҷавҳар палвон бе. Эй, топро гар мекун. Зеҳе консол. Эй, палвон, ҳар ку мошина, ҳар ку, така, кане така. Эй, така. Кане амчин. Болярам, сифат бо бисо дигар, куҷо рафтан? Хаки кабута ба. Эй, парди. Кабутан парди, ҳод дур бурда партитон. Аз номи писари Далер, писари акои Шодӣ, Самиру Сумер, писари Беҳрӯз Муҳаммадҷон, 1300 сомон. Ҳаги до таки кабута бурда партитон. Эй, кабута чия, Беҳрӯз? Таки динам хабар дорад. Акои Шодӣ ҳама медонад. Ҳафти гузашта маҳои майдон ба бузда дига буданд. Дом додӣ ҳамино солимошона титон равану. Ҳаги дало палоно, ҳаги 1300 сомона аз номи писари Далеру Беҳрӯз. Небераи Шоди палавон. Барошта метиҳад, пакка суол мегирад. Баъди ҳамин суоле мешавад, солимаи ҳамсинфои Холёр бо ҳамон 2000-у 3000 ба мебурад. Агар ҳалол тозе даган. Ҳа, Ҷаъфар парамон паро. Семечка. Биёре. Семечка даме. Чанта. Дута кин тавидо. Майдон ба як гу 300 сомонӣ. Алло дорам, алло сафед. Сафид биёр, сафид. Ҳа, майдон ба майдон ба як гу 300 сомонӣ аз номи писараи Далер Далер Беҳрӯз, писараи Нурираи Шошодӣ. Пеш ҳастон нагаронед. Мардакам сузи пештон нагаронед. Ҳафта, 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 ҳафта. Ана, ана метавонам мегӯям. Иззат паҳлавон аз Баҳром Ёрӣ. Ҷони муроқиб фармон. Иззат! Абдуқассоб. Аф афи Абдуқассоб. Ҳозира солим амонов синфои ва Холиёр. Майдон боз аз номи ҳамсинфои вай мешавад. Холиёр. Саршавиш 500 сомонӣ. Мана уҷи. Бачаи кӯя аз номи меҳмонон 100 сомонӣ дига добавка шуд. 600 сомонӣ майдон ба аз номи ҳамсинфои Холиёр. Хуш омадед, меҳмон, раҳмати калон. Мана бегоҳ як пиёла чой ба хонаи ҳоҷи маҳкам буд. Санг, хок, хира. Ҳозир аз номи ҳамсинфои Холиёр 1989 600 сомонӣ, 100 сомон аз бачаи кӯҳӣ аз номи меҳмоно. Хуш омадед, меҳмон. Худо кунад, ки шумо тӯй кунед, мо рафта хизмат кунем. 800 сум. Ҷавҳар паҳлавон вай асп аспи Қумсой Авалёр Авоҷон, асп аспи Авоҷон аз деҳаи Қумсой, Бургут, асп бо тахаллуси Бургут. Аз номи писараи бесод ҳамсинфои Холиёр Муҳаммаду Иқбол дига добавка шуд. Майдон ба 700 сомонӣ. 700 сомонӣ. Ҳамсинфои Холиёр куҷо рафтидон 1989? Майдон ба Исмат паҳлавон ҳунарнамоӣ мекунад. Ҳа. Ҳа. Ана, тамошо. Аловат баред, ош шавад. Асп аспи Ҳоҷи Нурмуҳаммад. Асп асп бо тахаллуси Саразми. Асп Асп аз ҷамоати деҳоти Сараз бо номи Сараз, аспи Ҳоҷи Нурмуҳаммад, Исмат паҳлавон пасанд. Birodarlar, mana Solimiki Ismat pahlavon o'g'ri Solimi ҳамсинфои Холиёр буд. 1989. Mana Солими навбати мерак аз номи гаштахӯраи акои Ираҷ номинбой бидин 1000 сомонӣ. Боло шуд 100 сомонӣ аз номи ва Отабек писари ҳозир аспи саравзима соҳибаш. Писари Ҳоҷи Нурмуҳаммад 100 сомон добавка шуд. Майдон ба 1100 сомон замин рафта меқатад. Аз номи бобои муқима писарча Афзалшо сади дига добавка шуд 1200 сомонӣ. Чӣ? Аз номи писари акои Арбоб Содиқхон сади дига добавка шуд 1300 сомонӣ майдон ба. Майдон ба. Сади дигар номи акай Назар добавка шуд, 1400 сомонӣ майдонба, аз номи Гаштахӯро бо сардории бой Муминбой. 100 сомонаш аз номи Отобек, мананаси сафида, соҳибаш писари Нурмуҳаммад Ҳоҷӣ аз деҳи Сарас. Эҳе, ҳамсифо, 1400 сомонӣ майдонба. Шер Паҳлавон, ҳама нағз мешиносад, аз деҳа Ёри, писари Давлат Паҳлавон. Кишти чапи ман бистодем, Давлат Паҳлавона ҳама нағз мешиносад. Солим 1400 сомонӣ буд. Ҳамсинфои гаштахӯраи акаи Ерача бо сардории бой Муминбой ҳаст аз деҳаи Ғазӣ будааст. Худо кушоши кортон кашад. Аллоҳу акбар! Ман фикр кардам, ки шумо ман боварасигӣ. Э, боред, бародаро, э, ҳамаи қифотар эта, илтимос. Аз номи ҳамсифои Холиёр бо як сол мекалон мешавад. Тани бинем, ҳамсифои дигаро ҷин. Майдон ба 600 сомонӣ, 300 сомон аз номи Ҷури Ҳасан омада, писарака, 600 сомонӣ, дута сесади. چیکار کردی؟ Мана ҳамсинфои Холиёр, мана болои аспа Аврорҷон, як соҳибкори пешқадами ноҳияи Панҷакент. Иншоалло, мана сеюм бор ҳаракат кардосин. Ҳамин соҳибкор будан на дидедми, Худо тоят ҳамин соҳибкорро ба мана имрӯз хароҷот мекунад, тамошо мекунем, ҳаловат мебарем. 600 сомонӣ майдон ба Ҷура Қассоб. Акай Ҷура, э додар Ҷура, гӯшти ман мешуду ставка намбурад ми? Ҳа, ҳа, аз номи Мирзо, аз номи Магомед, писари Мирзо Аким, холовачи худам, сади дига добавка шуд, ҷамъ 700 сомони майдон ба. Илтимос, э, касе ки як телефон ёфтаги, ҳамҷа биёртон. Солимаш бисёр солими калон. Биёритон телефона, касе ки ёфтаги бошад. Мана аз номи Ҷура бо сади дига добавка шуд, 800 сомони майдон ба, 800 сомоне. Нахол, ҳамин ҷо фақат ҳамсифои Холиёр бошанд, охирин нест, ман дигарам ҳастанд ку. Мана дидед, 800 сомоне, 1000 буд, 200 дига монд. 800 сомони майдон ба, аз номи Комил сади дига добавка шуд, майдон ба 800 сомоне. Ахмали акаи Нозир, ҳа, Акмалҷон, сади дига, ҳа, кам монд, 900 шуд, 1000 шавад. Ҳа, аз номи Раҳмати акаи Нозир, худи писаршон бо сади дига добавка кард, ҷамъ 1000 сомони майдон ба. Мана Ҷура, 1100 сомон, 1000 сомон майдон ба, 1000. Ҳозир Ҷура паҳлавон омадан, 1100 мешавад. 1100 сомони, сади дига паҳлавон давом карданд. Ҷури Қассоб, Ҷури Қассоб. Касе ки гирад, 2 кило гӯшт болои ҳами солим ба, 1000 сомоне, 2 кило гӯшт. Шоҳиб ҳамаки қозӣ, Худо раҳмати соҳиб ҷашнаб падашон, ҳамаки қозӣ, шогирдашон Ҷура, Ҷури Қассоб, 1100 сомонӣ, 2 кило гӯшт болош ба. Ҳа, майдон ба 1100 сомонӣ, аз номи ширакаи Нозир Акмалҷон, аз номи Ҷури Қассоб, аз номи Комил. Ҳа, 1300, 200 сомонӣ майдон ба, 1200 сомонӣ. Ҳозир хушрӯгара согир, як кас даст бардорад. Агар ду кас даст бардоранд, наметин. Такка ғалта замин ба, бекор мекунам, хафа нашавед. 20 метр масофа бомад, 20 метр масофа бомад. Сади дига, 1400 сомонӣ, аз номи акаи Акмалин, акаи Нозир, сади дига добавка шуд, ҷамъ 1500 сомонӣ майдон ба. Такка ғалта, бекор мешавад. Ҳаракат кунед, ки нағалта замин ба. О, маре. 1500 сомонӣ. 1500 сомонӣ. زمین به نبود کن. 1500 سامانه. 1500 سامانه. 1500 سامانه مردم تازه نزدیکی شد غلطت بود بازی بیکار کرده میشد. حالا که تکیه دارید زمین به غلطی میدور. تکیه گیر، تکیه گیر، تکیه گیر. نتوز نتوز، تکیه گیر، تکیه گیر. تکیه گیره با میشم که تکیه گیریتون. اسمت پهلوان tuttum lan. نتوز دولت پهلوان افراسیاب نتوز نتوز افراسیاب نتوز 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 حتی افراسیاب نتوز التماس. آسیا که سنت مرحمت یک تا بزام بگیرن آدم دیم برم کنسو اکه سنت بجا با اینجا سوال مگیری. اکه سنت سر شادی پهلوان نزد مرحبا بید. اسبی که حضور افراسیاب ایران اسب من همه اسب دویم بار هنرنمای کلاس در اینجا اسب یگان گناه ندارد. تویم آورگی یکم جوهر همه اسب که آورگی بود من افراسیاب یکم نداره همین آورد. اکه نصرت آمده سالمتون گیرید. های گیر پهلوان برده پاستا چی میشدی؟ برتر برده پاستا کن. ها این سالم حاضر 1500 سومان. های گیر از نام جوره قصابو، از نام پسرک نوزل اکمل جانو، از نام کاملو. ها 1500 سومان. 1500 سومان. حرکت کنیم 500 دیگه من 2000 سومان با. ها اسبی که اوزه افراسیاب آمد صاحبش کنک کسی باشد پیش مرد را بیاد. من 1700 سامانه شد از نام جور قصاب 200 دیگه دباب شد. 1700 سامانه 2300 دیگه مون. ها یه بار دیگه جوره اون طرف رفته بید 2000 میشد. 1700 سامانه میدان بر. ماشین بیا اینجا یک دیگه تکه برده پرتو. میدان به 1700 سامانه. جوره کجا جوره بید اکن گوشت خاطر ما براوریم. بید پولش دفعه کنید. گوشت 75 گوشت 1700 سامان میدان به از نام اکمل جان پسر خدا رحمت که ناظر از نام جوره قصاب 1700 سامان. از نام کامل پسرم گرزاق از نام باکی 200 دیگه دفعه شد. از نام پسر مرزا حکیم مگمت میدان به 1700 سامان. تکی دیومه پرتا شرف کن. تکی دیومه پایین برده پرتاتان از نام بابا پهلوان به خلاق پسرشون 400 سامانه. از کیه؟ از بوجنا؟ از نام بای پهلوان پسرم که خلاق 400 سامانه میشن میدان. اینم دبخت داره. ها برده 400 سامانه. سالم نزد مردم اندازگی 1700 سامانه. جدا کرد دو کس دست بردارن نمیتونم خفه نشم. افراسیاب حرکت کن، افراسیاب حرکت کن. Афросиёб солим солими худо иншоаллоҳ. Ҳаракат кун. Таки дуюм аз номи бобои палвон писарам ки Халлоқ 400 сомонӣ. Дасти чап ба ҳа бурда поин парто. Халоси мидодагиша зани даст фиғар кунед. Ҳа назди марраба будагӣ 1700 сомонӣ. Битон ду кунем уна. Ҷура кунем, ду кунем ҷура. Я ҷурагӣ кунем то охира кунем. Ҷура. Ҳа ҷура. Ҷури қассоб. Ҳа ҷури охотник. Ҷурагӣ кунем то охира кунем. 1800 сомонӣ шуд. Аз номи Аҳмадҷон тирака нозир сади дига добавка шуд. 1800 сомонӣ тарафи рости майдон. 1800 сомонӣ. Исакзоро Комил Мирзо Ҳаким. Писарака Нозир Акмалҷон. Ҷури қассоб, ҷури қассоб сади дига монд. Чикор кунам? Ду кунам не? 2000 сомонӣ. 2000 сомонӣ тарафи рости майдон. Бо сарпарасти ҷури қассоб. Таки кабуда номи бой палвон 400 сомонӣ. Аз номи Мавлони Амги Қодир қолабачи худам 300 дига добавка шуд 700 сомонӣ. Такки тарафи чап кабуд 700 сомонӣ, тарафи рости майдон 2000 сомон. 2000 сомонӣ Қодир Худовандӣ қолабачи худам. Halol, halol. Hey, hangi halol? Hey, takım ne halol gapini kaparo. Hey, gapini kaparo. Marda, kimin? 2000 somon. Hey. Sadan takavri. Evet. Muhammed Fakir. Kabutar, Gul Muhammed Pahlavon ora azeri yori. Az Fasih Boy Said Murod. Taki 2000 somoni Mavlon Pahlavon. Taki agere, taki bikra. Hagi dale Pahlavon. Gul Muhammed Pahlavon Asif Boy Said Murod ki salami Mavlonu Boy Pahlavon olar. Hagi. Rahmat Boxtirlar. Afriki Asli Abdurrazzoq Palvon Mavzun Asli Boxcha. Birodarlar, qafo. Asli Mavlon Palvon Patva Asli akay ki akay Fayzullo Azeri Mavzun. Дар рӯзи эй Абдураззоқ Палвон Мавзун мана палвони нав худо кунад ки як палвон шед ки мо фахр кунем. Аллоҳу акбар. Аз фасли боғча. Худо эҳтиёт кун, худо эҳтиёт кун. Саломат бошед. Солим эй, мана палвоно ҷабито Солим инҷа мегиритон. Солим ака Ҳакимҷон. Эй қафо равед. Эй бародар, қафо иститон. Эй, эй, мана инҷа биё, эй. Набардом, набардом. Ака Сайфи, иншо онҷа доштисид. Ак беша бор кун мошина онҷа гир, напарто. Напарто, таки яким шади намепартем. Палвоно марҳамат. На марҳамат Солими калон мешавад аз назди мошин. Исак шолкун, Исак шолкун, эй. Ака Сайфи. Палвоно марҳамат бикун, ҳама каса. Солим аз номи ака Ҳакимҷон мешавад. Ака Хуршед. Ака, эй. Бародаро, солими ки озӣ мешавад аз номи акаи Ҳакимҷон, акаи Азимҷон, Беҳсодҷон, ки дар санаи суми дигар аз номи Исфандиёр, Исфандиёр мебел ҳама сомонноме 1000 сомон аст аз номи Ҳоҷи Раҳматпур Каримов. Ҳа, 2000 сомон майдон ба ҳозир, ҳозир, ҳозир монда мебиёре, дор мезаноне аз пула берун. 2000 сомон бардор, дона напарто, бурда барзанонда биёр. 2000 сомоне, 1000 сомон аст аз номи Искандиёр ва Ҳоҷи Раҳматпур Каримов. 1000 сомон ҳозир. 2000 сомоне майдон ба 1000 сомон аз номи ака Ҳакимҷон Белсод ва ака Азимҷон. 1000 сомон аст аз номи Ҳоҷи Раҳмонпур Каримов ва Исфандиёр мебел. Боло ҳамин ба 500 дигар аз номи ака Азимҷон добавка шуд, 2500 сомоне. Нестам, фурӯша, ака Ҳакимҷон ёнама. 2500 сомоне ҳозир давр мезанони аввалини партае. 2500 сомоне, 2500 сомоне майдон ба, майдон ба 2500. Кофта, кофта, напарто, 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 кофтада 2500 сомоне. Ана куни ҷавагир, 2500 сомоне. 3000 сомоне аноми беса 500, 3000 сомон, 3000 сомон, 3000 сомон. Кофта. Аз Ҳоҷи Бегалӣ бирақсе, аз фасли Ҳоҷи Бегалӣ аз деҳаи Косатро. Ва аски вай буд, Исфандиёр 3000 сомона фарох. Солими ака Ҳакимҷон 3000 сомона мана 10 бор номутон нагитам, ки мардама наздик шавед, ҷаҳон наздик шав. Исмата на номшон нагитам, ки дар гушобини ман намедонам. 3000 сомона ака Ҳакимҷон. Э, ҳайгитон палоно солими навбати биёрида яке фирӯз ҳайги така буда парто. Мошин кане, мошин кане, мошина биёр, эй, мошина биёр. Пака парто, пака кабута парто. Кане ҳайгита биёри. Ҳаммамиз ҳамсинфой ва ҳамшама. Ҳозира солими Шаҳриёр аз номи Сарбоз писари Бахт, аз номи Шаҳриёр 200 сомони, ҷамъ 500 сомони майдон бар. Ҳаргиз аз номи Шаҳриёр 200 сомон, аз номи Сарбоз писари Бахтиёр 600 сомон сомони майдон бар. Таки замин будаги 500 сомони. Илтимос, акои пеши холатон ба, илтимос, илтимос. Илтимос, илтимос. To'yra chezingda. Qo'llar zo'dishmi chezing. Uni yo'rigi. Uni o'chagi. Мошина кирабо. Пиёда, пиёда ҷири сой. Чифтилос, илтимос. Илтимос. Ҳама пиёдаи пас бачаҳо. Медин така. Такиёмо дига аз номи Шаҳриёр 200 сомон, аз номи Сарбоз Сиряки Бахтиёр 300 сомони, ҷамъ 500 сомони таки майдон будиги. 500 сомони. Афросиёб паҳлавон ҳунарнамоӣ мекунад. Таки дуюмашам бурда парто. Афросиёб паҳлавон, ҳаракат кунед. Таки дуюмаш рафта меғалтад аз номи Нара будаги. Паҳлавони Пирона Исламки Бахтиёр 300 сомони. Ҷамъ Боша, боша, боша. Эй, така, ҳало, ҳало, ҳало. Эй, ҳало. Не, натосоре. Эй, эй, Муборак паҳлавон аз деҳа мондра. Сарои Бахо, Баҳравари Баҳр Наҷот ва Бахтовар. 500 сомонӣ. Наҷот Бахтовар. 500 сомонӣ писарам ки Бахто. Ино ҳам добавка дорад. Куҷо ба ино? 500 сомонӣ такя дорӣ дактои, такя нафасо. Такя нафасои, ҳозир. Ҳай кунед, дуюмашам ҳай кунед, солима дорӣ. Солими поин дига аз номи Бахтовару Наҷоту Баҳравар 500 сомонӣ писарам ки Бахтовар худо раҳмат кунад. Аз номи мана ҳозира рафтосагӣ. Ҳозира такя рафтосагӣ кабуд аз номи ҳам хизмати ҷориёр, чориёр. Аз номи хизмати як аз Қизилҷар як бузғола 1000 сомонӣ ми 1000 рӯз. 1000 рӯз. Мана тарафи рости майдон будагӣ аз номи ҳамхизмати чориёр аз Қизилҷар як бузғола 1000 суми русӣ. Номаш Содиқ. Майката? Аз Қизилҷар Содиқҷон. Як бузғола 1000 суми русӣ ҳам хизмат чориёр. Чориёри Бобухор. Майдон ба хонаги така аз номи Баҳравар, Бахтовар, Наҷот 500 сомонӣ. Мана ҳозир акай Ҳакимҷон боли аввали соҳиба таваффуқ кунам. Мана дидитам ман додарусам шоҳмардон чӣ хел таваффуқ карда будам. Мана якум мебинем. Акай Ҳакимҷон? Ҳа, мана акай Ҳакимҷон. Додарусатон солим диги? Апиша тиад назу солим онид гандаме. Мана болои солими додарусоҷон ба акай Ҳакимҷон 200 дига таваффуқ карданд. 700 сомонӣ. Не, фан менависид атлаш минус мекунед. Мана акун бурас минус кунад бошад 1000 сомон Баҳравар Наҷот. Ҳамин чи бузғола? Як бузғола 1000 русӣ. Ҷудо кара парто, ҷудо кара. Ҷудо кара парто. Баҳравар, Бахтовар, Наҷот. Берун ба парто, берун ба. Ҳа, берун ба тараф, тараф. Накос пока, не, накос. Давлат паҳлавон накос. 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 Накос, накос. Не. Намекунам, намекунам. Эй! Эй, эй! Ама накозе! Накозе! Такай, бош кунед. Там бош. Не, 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 не. Эй! Ay markaza. Korvon azizim. از نام فریدون همسایه جشنو یک بزغاله 200 سامانه فریدون. ها این همسایه ما میشه. ها فریدون تو کجا با مقصود جان ای پسر شادی پهلوان نزد مردم بید کجا رفتید شما مقصود؟ از نام فریدون یک بزغاله 200 سامانه از نام پسر فریدون بابای یزدان نام پدر من جانای هم که یزدان آمدن قندشه خوراک 100 سامانه دیگه از نام حسن بای پسر اکوی غیره دبافکه شد جمع یک بزغاله 300 سامانه یک بزغاله 300 سامانه. ها من بالای نام فتحدین پسر هم که سید مراد سر دیگه دبافکه شد یک بزغاله 400 سامانه دیگه 400 سامانه شد صد دیگه 500 با. ها جانه هم که از اون کنه کنه همین فریدون من جان کندم یک بزغاله 500 سامان به خاطر هم که از اون خدا رحمت کندم که از اون یک بزغاله 500 سامان با من فریدون جمع کرد یک بزغاله 600 سامانی شد. ها پهلوانا ها بایدی کنی بایدی می بودم اینجا میترسیدم. گم شو پیش من بیا. Hey, sal kafatar iltimos birodar, kontrakt bu iltimos ey. Piyodagar iltimos kafatar. Mansur? از نام پسری امیگه خرم کامران صد دیگه دبافکه شد جمع بابای خرم نام شاهد است دادر اکای امیگه یزدان جمع یک بوز 700 سامانی میدان من سه هزار نزدیک شده است. من از نام بابای خرم و دانیل پسری دانیال 200 دیگه دبافکه شد 800 سامانی بوزغاله 1200 دیگه مان یک بوزغاله 800 سامانه. من از نام همسایه ها اکای رستم صد دیگه دبافکه شد فیض پسر اکای رستم یک بزغاله 900 سامانه 1100 دیگه مان. از نام بای فیض الله پسر بای حکمت الله دامالله صد دیگه دبافکه شد جمع یک بزغاله 1000 سامانه. تماشا کنید. میدان به یک بزغاله 1000 سامانه با سرداری فریدون پسرم که یزدان از نام بای خرم از نام پسر بای خرم همه که خرم هم که یزدان برادر بودن دادران خدا هر دوشون رحمت کند. میدان به نیستان روز می بودن با دیگر کل می شد. ها یک بزغاله 1000 سامانه میدان. گوش کن. ای بس میلیون بسیار интересно. Он не هم مردم بدون من بچه میتونی اغلاق مرده عزیز مرده هم خوش میشه. از نام اتهام پسر عموی خیل محمد همسایه فریدون دوستان دیگه دعوت شد. یک بزغاله 1200 سومانی، 1200 سومانی یک بزغاله. از نام طلبشه پسر اسقر 100 سومانی دیگه دعوت شد. جمع 1200 سومانی یک بزغاله. باز باز 1200 سومانی یک بزغاله. بکیمون از نام بای مربسر نامشان پسری بای ترسون بای چند دیگه 200 دباب کشد. میدان 1500 سومانی. میدان با از نام بسرداری فریدون پسری هم که خورم 1500 سومانی یک بزغاله. تاکید پایین با بودگی. تاکید پایین با بودگی 1500 سومان پول یک بزغاله از نام فریدون نام نامه عموی خرم خرسان. یعنی تاکید دیم رفت سیگه بیاد تا اعلام میکنیم. یک kaç kazandı? ها تاکید دیم حاضر رفته. برید کی می‌کنی؟ همچین جان 1700 سومان مردم به بزغاله پایینگی تکا. اینا چی ببرید؟ اینا چی؟ تاکید دیم از نام نبیری بابای مرزا 200 سومان از نام شفقت بابای این چی؟ کریم بای از نام شفقت از بابای کریم بای 200 سومان. جمع 400 سومانی من تاکی نزد مردم بودگی. تاکی کبو تاکی پایین بودگی با از نام مردان از نام سربان از نام پسرم که یزدان خرم و 1700 سومانی بزغاله. سالم بار من این سالم نزد مردم با بودگی 400 سومانی 500 شد. 400 سومانی از نام بابای مرزا 200 سومانی 200 سومانی از نام شمسان بابای کریم بار 400 سومانی پهلوان. تاکه پایین بود. اکیان پهلوان سوارش جهان پهلوان. باش شود شما همین فقط اصلا همین خیلی رنگ ساز شدید دیگر شما با من نمیکرد. من که میگم همین رنگ ساز شدید. از فرقی شمسی پهلوان شیراز سالی پایان بودگی از نام فریدون مردان ساردان 1700 سومانی بزغاله. میدان با 1700 سومانی از نام فریدون هنرنمایی میکند. افراسیاب پهلوان 1700 از بزغاله با. افراسیاب حرکت کن. اما میدان تماشا کنید. افراسیاب خوشه تماشا کنید. خندت خور افراسیاب. انا ها اینا زیرش میگیره پسر برهان پهلوان. برهان پهلوان هم جا بودید تماشا گذار شما نمیدونم. شود افراسیاب شود. این دعای حاج محکم بود خیلی در دعا دادم تا سرم. سالم 1700 سومانی از نام فرید عظیم از جماعت سرز عظیم جان. Афросиёб боло. Солим Фаридуна Афросиёб паҳлавон яке аз беҳтарин ва одоби шаҳри Панҷакент Афросиёб паҳлавон гирифтанд. Писари Бурҳон паҳлавон. Токи поин будагӣ $50 таки майдон будагӣ $50. $50 амрикоӣ номи кӣ? Аз номи писари акаи Малик Шодон. Шодон. Аз номи Шодобҷон $50 амрикои майдон ба Афросиёб ҳаракат кунед, аз холи тар нашудааст баданаш. Болои ҳамин $50 ба 1000 сум русӣ. Ҳаги тарона. Таки дуюма буда партоед. О, таго. Таго. Салом алейкум. $50 амрикоӣ 1000 сум русӣ поинаги така. Замин Не, ҳолат ту ягон чанг нашигирем. Ситон. Поинаги така $50 амрикоӣ 1000 сум русӣ. Они хет нагир ман барам. Шин баҳазур шин ман О, Сайфулло. Ман ҷаҳон паҳлавон буру. Сайфулло. Таки мане тарафи чап будагӣ аз номи шер. Аз номи шер паҳлавон 300 сомонӣ. Таки поин будагӣ $50 амрикоӣ аз номи Шодобҷон болош ба 1300 сомонӣ. Майдон ба сарболо шуд $50 ҳазори рус. О, Сайфулло. Сайфулло. Аз номи писари Муҳаммадҷон номи бобои Ҷаббор ҳама нағз мешиносад 300-400 сомон солими ондосагӣ. Поинанги $150 ҳазори русӣ. Солиме ки ҷаҳон паҳлавон оросин 400 сомонӣ аз номи бобои Ҷаббор 100 сомонӣ 600 аз номи шер паҳлавон. Биёрид гиред. Гиред обучишба. Сайфиддин. О, Сайфиддин. Ҳозира солиме ки орам ҷаҳон паҳлавон 400 сомонӣ аз номи бобои Ҷаббор 100 сомонӣ 300 аз номи шер паҳлавон. Аз асби Умаралӣ аз деҳаи Косатароф ҷаҳон паҳлавон ҳама нағз мешиносад. Ҷаҳон инҷа бит. 10,000 бобои Боқози ошпаз падари Худо раҳмат кунад 10,000 русӣ. Давур экзам як ошпази пешқадам касби падара пеш бурдасин падар анга як умр розӣ. Дуои падар гирифтагӣ. Писари бобои Давури ошпаз. Писари номи бобои Боқози 10,000 русӣ. Бобои Боқози як давур писар 6, 7, 8 та дорад. Ҳозир солим ба бахти мешавад наздик ба нафарто. О, Сайфулло. Сайфулло. Томба 10,000 суми русӣ тарафи рост будагӣ така тарафи чап будагӣ $50 1000 суми русӣ. $50 аз номи дорош. 1000 сумаш аз номи акои Афридин. Писари Абу. Тарафи Ман метиям. рост 10,000 аз номи бобои Боқози ошпаз. $50 1000 суми русӣ майдон ба омадааст. Ҳаракат кунед якка кара хушро партоед. $50 Ҳалол O'likson паҳлавон. $50 амрикоӣ. Поин ба ҳаракат соҳибҷашо 10 000 русӣ добавка дорад, 1500 сомон, 1600 сомон. Ой, баро. Русӣ аз номи болои бо 500 сомон деҳаи Бедак, яке беҳтарини шаҳри Панҷакент, 50 доллар, 1900 фурӯхтан. Раҳмат, фикри балон. Асоси Шаҳбоз аз деҳаи Навобод будааст. Донба 1600 сомонӣ, 10 000 русӣ. Ҳозир аз номи акои давра писарашон, номи падар боло бо қозӣ. Ҳани писаро дия, ҳани писаро. Ҳамсояам ки бо қозӣ ошпаз, акаи Суро, акаи Суро ба ҳиматшона ман медонам чанд сад акаи добавка шуд. Ҳамсоя, ҳамсоя ба ҳаққи Худо баровар, 100 сомонӣ добавка шуд. Майдон ба 1700 сомонӣ, 10 000 русӣ, 100 сомонӣ. Ҳозир ҳалол кара гиред. Не, нахӯрад. Парто, як какара парто, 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 парто. Асп аз деҳаи Ёрӣ аст, аспи бои Мирзо ба фикрам. Ҳа, аспи миллионер ми? Миллионер бародарамо аз деҳаи Молдиён, Фораш Исмат Паҳлавон. Исмат Паҳлавон имрӯз аспи Ҳоҷимаҳкамбошти миллионер парто. Ҳа, майдон ба 1400 сомоние ки буд, Исмат Паҳлавон гирифтанд. Ош шавад. Исмат Паҳлавон. Исмат Паҳлавон. Муназзар аз кунед. Шумо содаши дар пул гуфта мегарад. Соҳил ки бо рафту сол шуд. Солими рафтагӣ як гол мешавад аз номи Кили ки? Қарам аст? Ҳозир солиме ки мерад аз номи шад инам добавка дорад. Чӯпон як гол болош аз номи Аврор, як соҳибкори пешқадами деҳаи Ёрӣ, 200 сомонӣ, як гол 200 сомонӣ. Ҳаргиз бурда замин ба парто, як гол 200 сомонӣ. Гол аз номи Фирӯз Писаранги бозоргоҳи Чӯпон. Кабута мепарто, кабута. Кабута. Аз деҳаи Миндона назди Марабё. Болои ҳамин голба аз номи Суҳроб сади дига добавка шуд, як гол 300 сомонӣ. 200 сомонаш аз номи Аврор писари акаи Аврори автобусчӣ, як соҳибкори пешқадами деҳаи Ёрӣ. Ҷонам Усмонҷон аз деҳаи Миндона назди Марраба биё. Таки сиёҳ ки чӣ хеле ки замин ба рафта меғалтад, як гол 300 сомонӣ. Садаш аз номи акаи Сурот, дусадаш аз номи Аврор, сади дига аз номи ҳамхизматҳои Чорёр, сади дига добавка шуд. Як гол 400 сомонӣ майдонба. Як гол 400 сомонӣ. Тоза тамошобинҳо чӣ хел шудааст бозӣ? Зиғ нашкастгитонме? Я ҳой худи мо нахӯрдагӣ бо хандатона худо раҳмат. Як гов 300 сомон майдон ба аз номи Фирӯз ки бозори Чӯпон барои мардуми ёрӣ бисёр хизматҳои Фирӯз номи писаршон 300 сомон аз номи аврору ҷӯраҳои ҳамхизматҳои чорор аз номи писари бои Носир Исроил 50 соми дига ба бахша шуд. Як гов 350 сомоне, 450 сомонӣ як гов. Парто, таки камса бурда, ҳа, дори тарафи рост бурда парто, ҳа, пиёдага рост қафо равид, илтимос. Осмонҷон, ту акун ба зимо пеш чима мазид мета. Худо кушои, чӣ кор бахти хо. Ҳаракат кун, ҳаракат кун. Ҳа, парто, такя аз номи Зилоли Зиёвиддин 4000 русӣ, таки тарафи рост будагӣ 4000 аз номи ҷани худам писари Зиёвиддин Зилол боҷи тӯйба 4000 суми русӣ, тарафи рост будагӣ, таки кабуд 500 сомонӣ, 500 сомонӣ. Мардум ки Фирӯзҷон бола гову сади дига монд. Як гов 500 сомонӣ аз номи ҳамсоя сомон, 100 сомон аз номи ҳамхизматҳои чорёр бо 50 сомон аз номи писари бои Носир. Мана аз номи акер аз номи Соҳроба писаршон Меҳроб сади дига добавка шуд. Як гов.